Шон, рӯзи ту чӣ хеле сар мешавад? Точнее, обед има. Рӯзи ман обед сар мешавад. То обеда хуб. Хоб, хай сар мешавад, обычно. Ну, ягон чизи интереси надора. Ай хоб мехези, мебинам кабинет, компютер, кор мекунӣ, бо ягон музикаро мемонӣ, далшикат дам мегирӣ. Ну, хиёл мекунӣ ки хади зиндагии кӯтоҳи надорам. Ба мошин мебиёӣ ҷои кор? Ну, ба маршрутка, ба такси. Рӯзое ки мисали гап ай 26 то якум, дуюм, сеюмора ба такси, баъди ба маршрутка. Балки сум буд мешавад? Ну, бо 26 сум ютуб мегзарад, ба сразу катаи када ба такси мегардӣ, баъди бо обычно ба маршрутка. Маршруткада мешиносад? Последний раз кай шинохтам? Немирӯз. Ҳамин рӯз? Ба маршрутка омадӣ ҳамин рӯз? Охирон вақт худуд ай ҳама боло рафт машҳур шидан, барое ки ҳамин реп батл исусу ҳамин мухлисот зиёд шидан ё кам шидан? Чӣ бигӯм? Ай пишти темаи батла ки ман натонистам бибуромам, хати я бишафиягӣ будам. Мухлиси ман кам нашид. Чӣ бигӯм? Просто одамое ки просто гӯш мекардан, мухлис набудан, ҳамво кам шидан. Ту чӣ ҳамира мефаҳмӣ? Ягон анализ мегзаронӣ ё ки ҳамин мефаҳмӣ ки ҳамин одамои гӯш мекардагӣ кам шидан? Ай куҷо мефаҳмӣ? Не, ман ин чизда во-первых смириться кардан метавонам ки ман как-то бигем ай мода рафтагим, ранги аввалам нестам, ман рафтаистам. Ну, хотя ай сари нам камтар бохма возобновить кардам. Не ки смириться кардан метавонам ки як-ду вақта ман мушидам помню, мо байни аудитория чӣ хеле ки дарам мерафтӣ, дар каждый звукозапис шон, дар дигар шон, дар дигар шон. Уже чӣ хел бигӯм, ранги як пицца целиком ба дами авторитети реп дар дасти ман уже по кусок тақсим шида. Не як кусок аудитория батл, дар як кусок бо як репери дигара тақсим шид. Як селый пицца ай ман буд, нози, хотя ним зиёд гуфта наметавонам, ки нимш дигар тарафта тақсим ай. Ай ситорагит ғалтидан метарсӣ? Ну, эхелай, ҳар як одам ай мурдан метарсад, не ки все-таки в итоге мо мемрем. Ай звездагӣ ғалтидан ман хеле страх дорам, барои ки ман 10 сол шид дар мисоҳаи ҳамаи доходам, ҳамаи бизнес мисоҳаде, страшне ман метарсам, не ки по-любому рӯз меояд, ман бояд тайёр бошам. Чӣ хел тайёрӣ мебинӣ? Мақсад каждый ден дигар репероро гӯш мекунам. Ман смириться кардан метавонам ки допустим Айзик зур хонда дар репи, ман наркоманитим, ё ки кира бигем, допустим Степа мощный рафтаистай, хай бо гӯш мекунӣ, Барон ҳаракат кардаистай. Дигар репероро ман гӯш мекунам ки хай ё ҳаракат кардаистанд, ман хонада ман ҳамин кай хушум текст менависам, ну ё зур рафтаистам. Ҳар рӯз постепенно ман ҳамин чизда одат мекунам ки постепенно ман одат кардаистам, хӯрдаки ман уже тамом. Ай куҷо мегирӣ мисраҳоро менависӣ? Ай зиндагӣ, ай китоб, ай ҳодиса? Ай дар сар меояд. Ай китобам истифода мебарам, китобҳои Саъдӣ. Баъд бисёртар ай нақлҳои, ну ман пацан будам, таи хонаи мода чӣ буд? Винобар мегӯ. Винобар буд. Зимистон буд. Пацанон кӯдакҳои мо мерафтанд, мезадан маст машинаку без номниё. Мехалтам кучода, мо дароз кунӣ мерем, гуфтам моро мезанам. И хонаи мо 10 метр пушти хонаи мо буд. Если честно, ман хеле кӯдаки дилсӯз будам. Баъд мамашка кор мекард, отам кор мекард. Ай хона овқати зиёдтӣ мемонд, мегирифт мепурдам, ода медодам. Ба чун гап мезадам. Хеле ҳаракат, мисол гуфти акай намитимад мехитра мезанам, хеле авода, чипа мехили. Кӯдак ки вора насиҳат мекардӣ, чипа хотя хандовара кӯдакҳо насиҳат кардан, неки я дилсӯзии ман буд. Ба як чизое ки ҳаётшон нақл мекард, ки дар сих пор ман вспоминам мекунам ки допустим чӣ хел ҳаёт жестокия да нисбат ба баъзе одамо, ки мисол якш баъди чӣ хел бигӯм, на мисол дуюм рӯзи туиша зан шақади дигар кас меқапа ба телефон, либо пастел, либо кӯдаки майдаш дар дасташ мошин задагиша
либо дата игаша хай ҳодисаҳои нақл кардан ки ора заставид ки агами кор да ами ҳаётиё баъд аз сар накита ремикс кунем қай ҳаёти чиқар ҳаёти уш ва як ҳаёти сохта месозам худам. Ҳамун бачаҳое ки мезадан аввайёра ҷурои худат буданд ё ки просто айдвор? Ну ая двор будем. Пацани да чиқар айдонта значит ҷуръат да пацани кӯдаки мо кӯдаки да намеша ку допустим ти худа да иҷа ҷуръат да сахват мисол да домат касе ҳастай аммо доми пеш доми қафо максимум. Ҳамун ту ба ӯра насиҳат намекардӣ ки накунӣ хеле? ӯ давра насиҳат мекарди чиқар гум типа да хеле лохи наметуни зада бо мора куҷо мегӯӣ типа хеле гапу буд. Не ки шоҳид будӣ ки ам хеле мезадан меғалтидам? Ну даже мекарди ягон душон хун меомад. Шон ту худат кадом мусиқиро гӯш мекунӣ? Ман бештар ростия Баста, Eminem, Оксимирон, Гуф. Ози чи? Ҳамё. Озирам? Мусиқи худат? Не, хеле гӯш наметавонам расти гап. Хеле ката. Намеша хата гӯш карда. Ну фақат мегири баъди запис гӯш мекунӣ либо ягон вақт настроение зу прямой эфир да просто мемонӣ баробараш мехӯрӣ ба мухлисо талаб мекунад ҳамон вақту либо да ягон такси да ягон ҷо пушнавӣ мешнавӣ хеле гӯшто хеле хата гӯш кунӣ кайф кунӣ не. Соли 2015 гуфта будӣ ки ман ай саҳна мерам. Барои чӣ? Расти мисол қинем ада ҷавоб додан баъзе масъалаҳои буд ки агар репҳои пешинам сабаби бишед ки камтар мада мушкили ай тарафи кормандои сухтори оқтаритӣ шидаги буд. Баъд бисёр дисусӣ файрод кардан баъдо чанд насиҳат карда ҷанг кард ки як пушти ами репи паналала дисусӣ хеле ҳама тарафа правда додан. Ами мисраҳои ту ҳамин дараҷа бемаънӣ ё бемантиқ буданд ки хеле отношения. Як чиз гуфтан метавонам ки дар репи тоҷик пурай одамоное ки гапҳои қабеҳ мегӯянд ё ки гапҳои лишти мегӯянд. Яке гуфтан метавонам ки дар таърихи реп бо қадима суханҳои беақлонаву пурдашном ҳеҷ кас гуфтагӣ нест. И вақтҳои пеш то 2015? Не, то 2010. Ну то 2010 боша ту то 15-ра амора давом медодӣ хондан ё ки уже алиш кардӣ жанра? Ман уже пони жанра 2012 алиш карги будам. Чиқар бигӯм? Мегӯям ку ягон чиз просто так қафода намемона. Каждый мегӯян заплати за свои ошибки. Як пословица аст ку вақт биёяд. Ну допустим, як мисол чиқар бигӯям ки супермаркети калон буд. Реп вақте ки ман даромадам як супермаркети калон буд. Репҳои беақлонаи ма буд. Аммо репҳое ки ҳақоратӣ мекардам якда чизои лишние буд ки ман корзинам да гирифтагӣ будам. Ну хотя баъд ё ман полезни чизоро гирифтам. Не ки вақти каса да биромадан да вода корзинаи ма будан ку. Баъд вора хурди буд шидан берун. Ну ака вора парт кунем. Вора парт кунем. Фаҳмо. Ози ман рости гап вақте ки барои ҳам суҳбат шидам қати худат бисёр ҳамин репи тоҷика тамошо кардам бисёр и барои худам як хулоса кардам. Ина баъд ба ҳамин савол омадам ки репе ки пештара буд бигем айвини худат репери ҳозира ягон фарқият дорад? Репҳои аввалаи худам репҳои ҳозира репҳои худат, репҳои бачаҳои дигар, репҳое ки реп худаш аввал чиқар бигӯм? Аввал фақат дар реп як чиз буд ки типа нишон додани авторитет территория, нишон додани сила, типа мо крутой мо ҳақорат мекунем, ты халқ мекунем. Баъд постепенно реп камтар дигар шид, круги мо, круги шумо итари шид, татя ҷанг разбор кам шид. Баъд бо постепенно в общем ҳозир плюсаш дар чай ҳар як ҳозир ҳеҷ кас ҳақорати намехона дар реп. Дар реп ҳамқа плюсе ки ҳеҷ кас ҳақорат намехона и ҳама реперо фаҳмиданд ки реп қатъиян бизнес карда мешавад. Уже ҳама ҳаракат кестай.
богатый хуба тарбия. Ну, допустим, ягон рекламодатель, даже ход манамедан уҷашаме брендио ки не ход рекламодатели презерватив биёя даже мисол бигӯя ширкати мара реклама кирд не ки хадмат репи ақоати дори тра давна метан ку ход презерватив боша хошаста ба ҳамин хотир вале ҳама репи дар гузаштага ки як фоидаш просто хотя муда ҳаст андеграунду у просто барои кайф пацано калаҷугония тамом хотя ҳеч наметавад. ба фикри ту то синни чандсолагира мо калаҷумонӣ айбайн мерава баъд уже бачаҳо серёзнтар мешаванд уже фикришон ҳами соҳада камтар сум коркинида мегзаранд. Ну ба ҳамун ва чие ки ман хиёл мекунам час айбайн намерава во ки рафтам бо пацано ёштар меян ҷои вора меян бора ки ирам аудитория хича дора андеграунд ам мухлиси хича дора ҳамун репе ки просто калаҷумония амурам мухлиси хича дора и ба ҳамун чизам сум кор карда мешавад. фаҳмо ту аз зиндагии худат ягон реп дорӣ? Ну чихел ба честиам аст дар ҳар як реп баъзан як қисми зиндагии худам анҷо карданагӣ ҳастам яке кали ҳоли хонагӣ ҳастам як реп где-то 13 минутаи қариб у интернет рафтагӣ нест ура партифтаниам нестам. Барои чӣ? Ну слишком чизи личное. То одами ҳамин соҳада бисёр ҳастӣ чӣ фикр мекунӣ бақувватии реп дар чӣ бошад? Бақувватии реп дар озодии сухане ба фикри ман. Ба ҳамин хотир реп бақувватае айни ҳол ҳар як наврас ҳар як ҷавон мухлиси ай ҷавоно бештарш чема эстрада дар реп бисёр гӯш мекунанд молодёж ба хотири ҳамин ба фикри ман ки озодии сухан чӣ хеле ки мисол репи ошиқӣ дар одам нисбати арӯсе ки тра хиёнат мекунад афед мети чӣ хеле ки там духтара даруш гап мезанӣ эстрада чӣ мегӯям мисол айёри бевафо ту тарки ман кардӣ туда-суда кардӣ мисол ки адабона реп чӣ хеле мисол ту мара партофти ту ёфти дига шакай мали бизабоя хел маме музиқ нашад мисол открити чизе ки одам мехоҳад дар сухан репер ҳамун чизам мега озодии сухан ба ҳамин хотир хича дар реп меёва молодёж. Ҳамин реп ягон барои ҳамун насли наврас ягон тарбияи чӣ дуруст додан метавонад ё ки фақат ҳамин ошиқиву биём ма и кланзураи ӯ тараф не реп метавонад додад дигар калида ҳар як чи ба гузашти вақт мешавад реп дар мисол мо дар як барномаи пример оварда кидам тасаввур мекунед ки боғ дашт яке боғ боғи рӯдакӣ се-чор рӯсафед иштагиан калонсол байни хичон шахмат боси дора дасе мардаки дигар пожилой допустим 30-35 мужикои пожилой зиндагӣ дор и устарак да пацанаку ёшка духтароши дора духтар гузаштаистай духтар гузаштаистай гиря кесай мисол мегӯяд мепурсанаш агар мардаку консол кунад ки чо кади духтар мисол ёдиям мега ки ман як бачара нағз медидам мара кидат кард мусқа дига касай чӣ мекунаш паданала мебари тарикини бо гӯшукни мебурай ну дарси дигари чӣ мега мерава мард 30-35 сола аудитория мега ки ай дабра як фикри зиндагӣ так як кор ки як хонатона ёрдам те уҷа пац бо мера устада пацанош хай мега зик наша гитари толи бо соз мешинавони бил бо батизор меша пешту меояд игапа ба кардам хотир бутун ки мисол ҳар як кас дар синну соли мерасидаги определёни чиз дасташ шад як кас дар фикри кору зиндагӣ як кас дар фикри обрӯ як кас дар фикри дигар реп дар тоҷикистон як чизи навпайдо шудаги як ҷавоне ба ҳамин хотирои ҷавоно мефаҳманд реп ҳозираш дар мисоли гап чанд сол шуд дигар соли чанд ҳисоб кунем конкретни ай 2005 ҳисоб кунем 13 сол мешад 13 сол мешад реп дар тоҷикистон тасаввур кунем ки як тоҷикистон як модаре аст ки реп як фарзанди 13 солаша айни ҳол тарбия додан ҳам метавонад не ки ба гузашти вақт амуро ҳам метавонад тарбия буда амун тарбияро шумо реперо
афзоиш метем. Ёки и бояд ами сини соли худаш хати рафтан гира баъд соз мешавад. این خیال که رپ برآمدن آسان نیست. آسان نیست. سین سالی ما را وقتی است چهلی که میدونیم اول ما چهلی رپ میخوندیم حاضر ما уже فقط تربیوی حیاتی داریم شخصا کنیم ما. نو اینم رول بازی میکنه که سین سالی ما را میرود برابری رپ ای فکرای ما دیگه میشه ما دیگه سر میخوام. дар як видео ту гуфта будӣ ки ман репери қонуниам. ин маънаи онро дорад ки қонунӣ қабул кардан гуфтанд ки инами шахсан худат қатъи мо кор мекунӣ қонунан саҳна меброӣ. Телевизион, концертҳои давлатӣ и корхонаҳои давлатӣ даъват мекарданд. амонам ба хотири ое ки шер бачаҳо мухлиси ман ё духтарако мухлиси ман биёянд. ҳамин соҳати барномаҳои давлатӣ мара қабул мекарданд. хотя репа моли мо нест гуфта қабул намедонистанд. лекин мара қабул карда буданд. озид худат метавонӣ рафтан дар шабакаҳои хидмон баромад кардан метавонӣ. Ну чанд бор даъват кардам. хотя ҳозир ростгап намедонам. даъват кардан рафта будӣ ё нарафта? Чанд бор рафтам. Телевизионда бисёр баромад кардем. дар инстаграм як сурат дорӣ, ту қатъи ду рафиқат кал кардагӣ. барои чӣ? Не, просто прикол дاشت که من یک جورامای بعد یک بار در آفیس سفراری سامانزاد میگن و دو ای پاستی بود صورت ما просто прикол کردیم که عاشق داشتیم سپورافکی بیو هم کسا کال میکنیم سوسه بتون گام نیست پایماش واسه کسا با موی سر صورت گرفتیم بعد بیو با کال کردیم صورت پارتیم просто прикол بود. Основной целый прикол чист ки сафарали самазот хофиз хамаре перим кепка чӣ медозӣ хофиз фақат чиска чи эда бу ҳафта дига за каси туй дошт туй да баромада ради приколи ам бародар баха кал кадем баъд ибрам буд кадам баъд сафарам прикол да каби хана маре пер ту чи кома ки туй да бея каме дозӣ хофиз санако баъд туй занг назад нагуфт ки подводит кади мара не сафар тилои пацана ҳечи на беҳад бачаи хубе. як сурати дига рости гап ба ҳайрат овард мара и дасти маълуме ки дасти як духтаракай ба курча ё ба ягон чизи тез хурӯшидагия номи хита дар дасту шом навиштагия ту навиштагие ки як мухлис ки рӯй карда вай бисёр через паблик чат дорам бо Viber агар намедонӣ бошем бисёр админ участникои паблик чати ма дарои метавонад ки пар бошад баъд ман ҳамуҷа гирифтагӣ будам хеле намедонӣ кияй не ну хотя мешнасам як духтара ки гаша ки хотя ма чанд бор фаҳмидам ки фоида надорад дар даздани по шон балеза хотя ин чиз бисёр ман зан дорам ман гудар дорам ман зиндагии худ дорам ман ну хай ту нағз мебинӣ как муфлис нағз бин как просто как эҷодиёти мара нағз о меган не мо ами хита нағз мекунам охе меган ягон ам хеле история набуд ки ами ба ягон ба больница ғалтидан ё ки ягон проблема шуда буд мада не ин ами духтаракое ки мебаранд хичона ам хеле история набуд лучше мада врачил каза ман намехоҳам кард агар илоҷ бошад ман ҷавоб надам хай просто буд ё не ами больница ғалтидан ту рафти подробности намехонтам рафтам хабаргир подробности намехонтам ба хотире ки ҳамиш повтор нашава ки ба ҳами гона меоянд хабар мегирам он истуса што фаҳмо хай рафти успокоит кардид ҳамаш гуфти хотя ма бинавад майча узнам буд як раф пура дига ё чашм дидам холам мекунам ман наметонистам ман интернет фаҳмидам хеле дамайдам ман якум бор дистам дига як бор хеле монда як бор
Я сурат не, я чанд сурат дорӣ ки дар танат футболка, кепкае ки болошда сурати Нашай, ту медонӣ ами сурати Нашай хати. Сурат чанд аз мебинӣ? Не, если честно, был была такие спиртной весёмый художник, наша вообще сюда была не сменяем бат. Хотя мы весёмый гане як бангяй на команда и козада Иисуса, основной хароби ма Иисуби бехобия бат Иисуби нервно. Фақат суратоша дар танат буд тамом. Ну, интересные сураты, мада маъқулай сураташ. Мада сураш натури маъқулай. Худат мехаридӣ ба худат ё ки падарка мекарданд? Подарка. Падарка аст. Мухлисо? О, тига ки мекунад душманак на? Нехай ягон дӯст, ягон рӯзодрӯз ё ки ягон Не, просто айнори мухлис була. именно ҳамин чиза падарка мекарданд. Ну, чекай, мухлис мехоҳад ки типа кубириу гангста боша, типа кубириу крутой битова. Ба ҳамин хотир метавонӣ ба чизро партна намеша. Охирин бор кай гирифта будам хеле туфа? Бор. Да, я думаю, немизал розунда. Рози ажнамия баба. Умаде футболка реперски, чего? Бумам хеле сурат. Озирашда арақ намехӯрӣ? Не, ози тақа. Камтар, ами баъди додари мо бандаи кардам, лечение сар, навозирам камтар. Не то есть que estava isso vai камтар. Асаб хастай баъзе ки чиқадаки фақат қисми лечение. Баъд духтаро чӣ мегӯянд? Духтуро. Духтар, ман намедонам чӣ ба дадамай тушиштаи гап. Ну, мегӯям ки каждый двое пасои мера из почтности мегӯям, ту духтаров лезя камаде. Нехай духтуро мегӯям кете кардем, ягон проблема надорам, но основное самовнушение. Охирон бор кай ки аями эҷодиёт, аями корро дам гирифта будӣ? Тамом, ма отпуска даём ё ки ягон тараф рафтӣ дам гирифтӣ? Охирон соли 2017 Питер рафтам гирифтам. Просто дам гирифтам. Тамом. Баъд аями ҳисоб набоша? Нехай ки ҳар рӯзи ма реп дам нестай, просто қати пацано мешнем, просто чак-чак хунам. Ами мухлиси синни солшон калон. Ина бигем, хай синни соли ман хеле рафтагиай. Ҳастаям хеле. Айҷо мефаҳмӣ ки ами мухлисои Хай занг мезанам, мисол дар як раф рӯ мебинанд ё ки иногда меша ки меёванданд. Шон просто даъват метавонанд аз калбасам. барое ки чӣ ба мепурсем да? Барое ки ман ҳамин байтои хита олибо мегӯянд байт не суруд бугӯ. Вообще фарқ дорад? Ами байтаи суруд. Мара безор карданд, комментарияда менависанд ки байт нагӯ суруд бугӯ. Байт нагӯ суруд бугӯ. Ма фикр бароя ки кӯчагӣ мешавад байт. Хотя байт ака рӯи гап шӯроб не байтаро бо ёд буд ки байт хатора мегуфтанд, на бо чо хатора ба медониста гима. А тоша суруд чизе аст ки месароянд. Репа ма суруд фарқ дорад ки репа намесароянд, репа мехонанд. Ин ами репои худуд асосан барои ами одамое ки ам хеле ами ғарибидану ошикан будам хеле ки занг зад гуфт ки шон раҳмати калон мара наҷот доди ай арақхӯриву ай худкушиву. Ай худкушӣ кун не хай ҳаст ака занг назаде комментариёдам мехонди ки допустим ман як модагим дунёи сирқ нашудами одамое ки наша чӣ истифода мебаранд бидодам ки бахедоб қасам мега бад нерепашидам ман аммо охирон бори задагим буд мега ман дига намезанам ҳаст хеле комментариёда хондам. Хеле занг намезанам. Ки номери ма феша реализация. Тира намедонам. Репое ки барои ғарибон менависӣ. Ту чӣ аму обстановкаи аввайёро чувствот мекунӣ ба менависӣ? Охи ту нарафта бошӣ уҷа, правильно? Ё ки рафтагӣ? Ман рафтам, кор кани нарафтам.
دیدی همون چه زندگیشون هستن هم خیلی نه دیدم باش مثال ما نمیدونم خیلی باشنیده ما باشنیدم نه تو خیلی تصور میکنی که چه خیلی شناسا میروم میام با نقد میکنم کجا زندگی خیلی باز فانتزی خیلی خوش میکنی ай диҷо бисёр тарсум меояд ай консерт ай навиштани ягон реп барои ягон кас ё ки қатъи ягон кас якҷоя хондан один эксперт Black. ҷашн мебарем бача то есть ай ҳамаё ай спонсор зудтар мебинам тамом гап нест дар як навор гуфта будӣ ки кӯдакӣ дар пакетфурӯшиам карда будӣ мошиншӯям карда будӣ чанд сола будӣ Дар нас синфи 4 ё 5 будем пакет мекаштем чой мефурӯхтем и синфи 7-8 мошина шудем душанбеда ҳамун чин реп гӯш мекардӣ не наёри соли 2000 чанд буд наметонам ҳамин репое ки аввалин гӯш кардам чи буд мастер лабас беспутев трек дорам баъд мастер исмаил трек салом бачаку номи мои исмаил 3 сол пеш ман бо дома хурдам чунчи антрареп баъд лабас мехом кайфота ранга маҷо пуричанка нигас ягон санг буд саша кафонам хеле темон буда исмаил и мастер лабас якин репое ки гӯш кардам соли 2000 чанд буд не ки мактабам мехондӣ правильно вақте ки кор мекардӣ мошин мешӯфтӣ бо мерафтӣ кор мекардӣ мактаб хеле отличник будам бо тим буди ҳамон вақто донишгоҳ донишгоҳ ростига чанд сол шуд дин курс боло намерам 8 сол шуд дин курс фаҳмам як навори дига дорӣ ки муроҷиат ба мухлисо карда будӣ ки барои студия ба киви каширёк сум партоям студия нашид не маҷа ошибкаи мада чи буд ки киви каширёк лимит дошта максимум 15,000 рубл ҷамъ мешуда дар як моҳ 5,000 гирифта метонистай хотя бисёр адамое ки мехоҳанд маро дастгирӣ кунанд уча спонсор набуд уча реклама кор намекардем хеле гапчахо набуд буд бисёриё ки занг мезаданд уже хотя як чита будем уровни мавори репер дар пазор буда не ки ман дар вақтш ки ҳаёти камбағалидаги ман хечро изо намекашам баъд охириш дар ҳамун сума тонисти гирифта ё ки тамом охиртесам дар ямун фақат 5,000 рубл ша мегуфти падар шавад киви каширок во-первых лимит дора во-вторых мардум бо россия дар киви номерои тоҷикистон намешуда ман ишнора зарани расшуд нагирифта гуфтам ахири чӣ нашуд не ҳозир студия надорӣ не ай батл бисёр гап намезанем барое ки амихе бисёр гапу чапай ман худам нахид сарм гаранг шид дар як навор гуфта будӣ ки барои ҳамин батл чанд ҷура айта рӯгардун карда рафтан ҷурана чанд мухлис чанд мухлис ба фикри ман ҷада гуфта будӣ ки озир ман дар ёдат мебиёрам божум тексти кентои номар намегӯй рости гап ман текстҳоро гӯш накардам амин чида прямой эфир инстаграмда гап задисти хати мухлисо ва гуфти ки рептижи раҳмат калон ба ай пушти ами худат ай пушти ами батл ма ай ҷураму монду буд пацаное ки барои хай барои сатификат будан кентои хел даже ошибкаҳои маро медонистанд баромадан типа ресурси буд хеле болад бивши кенто уже бывшанд баъд наомадан нагуфтанд ки бахшиш брат мо омадан ну чиқа бун вақте ки одам пистолет дора як тир дорад ту тир дорӣ як тира симита зад ошибка кунад ту дим тираме чи дониста ки симита мезанам баъд айрӯи батл гуфти ки проблема бисёр шуд хати коркунҳои органу исусон вообще ҳамин қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дора ягон модда
ягон статья ки барои ами репхонӣ ман фикр мекунам не основной сиқати ки моро убоб дар фаҳмондагӣ буда проблемаи чӣ доранд, чӣ иҷтимоӣ доранд или ибтидоӣ доранд, чизе ки интернета назорат мекардагӣ. Аяму интернет ай пушти тема вақти мо слишком вирусни бачаги ба ютуб. Айси мухлисои мақорат, мухлисои вора, айси мухлисои мақорат мана, ҳама ақорат дар гузаштагӣ. Проблема основной намешид. фаҳмо. Баъд ҳамунҷа гуфта будӣ ки як навори дигада ай пушти ҳами кашокаши сӯсун модаратон камтар чӣ шид? Ну модари ман чӣ гум, мо 5 фарзанд будем ҷавоида, 4 кас мо гузаштагӣ. То ҳама мондагӣ. То баъде ки ман дил дорад, дидам Исус фарёд кардам, камтар дилш ҷиқид, дил зад бигем. И пуст ман гуфтам, пуст вес дунёи ман рӯ гардонае ки модари ман салома боша. Пуст вес мухлисои ман барам, пуст вес душманои ман забоншон дуруз шава, бой дод. Ман отрицательно ман бакалавр, ман бой додам гуфтам бадбахт. Тамом ина ҳамааш муфаблите. Пуст дунёи ман рӯ гардонае ки модари ман салома боша. Сабаб ҳамин шид ки ту гуфтӣ тамом ман дигар қати шумо қати бад сар кор намекунам. Да бадам задам и тема. Я тема, я чизи обычный ки бояд просто так как яма мегзашт. Ман намедонам чӣ бояд ман инқадр проблем нешид, инқадр чишид. Просто дил ман гирифт ҳамин тема. Гуфтам пускай победаи шумо буридед, Шумо зур. зур. Саволи охирон барои ҳамин бадам. Не ки чанқа откровенную ба инсоф ҷавоб диҳӣ, ҳамон зур мешавам буда. Ҳамин кор реальнае ки 6 ба 1 бизанӣ бибарӣ шумо? Ну, иҷа як чия ки 6 ба 1 вақте ки мегӯй дар назари я хизмат, и ҷанг нест ки 6 каси вовуз бало маро бизананд. И гапа. Гапа. То гапа. И просто бофтани қофия, и просто ёфтани гапа. Иҷа не обязательно мо когда вақте мо 6 ба 1 ки ман эълон кардагӣ будам, иҷа основной халқ меомад тамошо. И по-любому да ӯ тамошо мухлиси ман бисёртар мешид. Мухлиси ман медона ки ман читка ҳосил надорам ки даррас давида бихонам. Ӯ фақат гапои маро аҳамият метаҳад, ки ман чӣ гапи чотки мегӯям. То есть ҳамин кор реальне ҳо ё не? Ҳо. Тамом, гап нест. Охирон савол, баъд мегзарем ба блиц детектор. Охирон савол. Дар як навор гуфта будӣ ки дар Хуҷанд ба сёмкаи филм рафта будӣ. Чӣ филм буд? Номи кино уже дaqиқ нест, если честно. Қати Узбекистон, ҳамин халқи Узбекистон, а? Не, тоҷико узбеко совместни кино буд. Ҷаҳонгир гуфтани одам пешбурд иста буд, режиссёр, спонсор ҳамаш ҳамон бача буд. Режиссёр нест, спонсор, ташкилкунандаи ҳамон кино аст. Тамом сёмка тамом? Ҳо, сёмка тамом. Ашки ҷудоӣ? Диди худ киноро? Не, помни. Не. Рафта иста буд, камтари хичмидам, хеле бромаги ҳастан, неста наведам. Главный роль будӣ ё ки? Не. Просто да турма короче, ман типа горение. Хатара нигоҳ мекарди гуфтам. Чанд сум додам? Иш як маслиҳати бародарона буд. Ягон сум надодам. Фақат хеле муфта намеша, короче. ҳамон бародар буд, набина ютуб да буга ки ҷавоб надод, хафа намешавад? Не, ӯ бародар худш медона ки ӯ бародар хизматош монда бисёр расидаги, ӯ бародар хеле ман намехоҳам дар бора гап задам. Сум буд ки не обязательно як донистани ҳама ки чанд сум гирем. Майли, гап нест. Бисёртар ай спонсор ё ки камтар? Ҳамин хашабу буд ҳамон? Не, камтар. Мегзарем ба блиц. Маънои блиц ҳамее ки мо детектор мегем, барое ки мо короткий ответ. Фората короткий ответе, фората длинный, фората пурра ҷавоб де. Чӣ хеле ки худда удобне. Охирин китобе ки хонда будӣ кадом буд? Охирин китобе хондагӣ Айсади Шерозӣ. Дар соли 2018 ҳаста ягон коре ки ту фахр кунӣ? Не. Бегу да гузашт. Ба фикрам охишт.
Ну, корои худ дошта, не обязательно, чтобы его фахр кардам. ба фахра наомадам нестам. Ну, не ба фикрам. Репери беҳтарин ба фикри ту дар Тоҷикистон? Уже у одам репа бастаги. КМО. КМО? ба тоҷикӣ мехонад? М. Минуси калонтарин ки ту репер ҳастӣ? Че? Минуси калонтарине ки ман репер ҳастам? Ё ки дар репу минуси калонтаринам. Дар реп минуси калонтаринам видами буд ки ба ми темаи бад ман кушидам. Чанд пулиси айдас додам. Барои чӣ минуси калон ки ба як реп ту метавони 1000 мухлиси нав пайдо кунӣ, не ки ба 1000 реп як мухлиси рафта барнамегардад. Аз кӣ ё аз чӣ дар зиндагит илҳом мегирӣ? Илҳом мақсад хеле бир даврае ки фақат ба репҳои ошиқӣ мо машҳур шудам. Насиба гуфтан духтараке буд ки алҷидоия умума илҳом мегирифтем. Ози чӣ? Ози ҳамон ҷудои, ну хотя ман ба озум расидам. Концерти ман да омадам, духта ахир иштирок кард. Хотя пулисиям аю репер шуда, як вақт буд ки ман профил реп хондам, ту чанд ҷудан муҳаққиқаги ман репам, ту худ дакан апарто. Ба гуфтам не ки бо ман тамом куч дигар на реп ша на хача. И ҳамон духтарак несте ки больница дафтид? Не. Саволи охирин баъд мо баҳс мекунем. Метавонӣ бо камтаригар фикр кунӣ. Хоб. Агар зиндагита айсар мешид, интихоби касби ту ҳамин мебуд? Не. Дигар чӣ? Метавонӣ гуфтам? Ман хоҳи бачаам будам. Мактаби Қуръон хондам, ман китобҳоро хондагим дар ислом. Беҳад ошибкаи сахт кардам ки ман репер шудам. Хотя дониста ки дар сураи Луқмон ояти 6 аgar ки мусиқӣ ҳаром меафт, агар ки ба гузашти вақт касое пайдо мешавад ки Қуръонам агар ба тамаскур мегиранд ба воситаи мусиқӣ. Ну хотя ман ҳамиқа медонам ки ҳаром будани мусиқӣ. Пайғамбар ихло вақто мусиқӣ ҳамаша гӯшаш америқӣ. Ҳамин чиз мо сахт пушаймонем ки наход наша рӯзе ки мо бас кунем тавба кунем худованд моро бубахшад. Агар ҳаёти ман айсар мешид, ман журналист мешидам. Ё таҳсил. Ҳамин ду кора дӯст медорам. Гап нест. Азор раҳмат. Салом бошед.